Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хоҳарони меҳрубон. Хуш омадед ба канали мо. Ана имрӯз ман ба бозор рафта будам. Грибы гирифтам ва смородина, кукуруза. Грибиро ман килоашро 100 рублӣ гирифтам, беҳад арзон. Смородинаро 250 рублӣ 1 килограммашро. Як қисми смородинаро барои компот ба яхдон мемонам ва грибиро реза мекунам. Инро ҳам ба яхдон мемонам. Боз камтаракашро жарит мекунам. Ана кукурузаро тоза кардам, пухтанӣ мондам. Марҳамат бо мо бошед. Дӯстон, мумкин ман паст гап зада истодам барои он ки кӯдако хобанд. Агар овозам паст бошад, узри бисёр. Дар нақшаҳои имрӯза корҳои бисёрро ба итмом расонданам лозим имрӯз. Намедонам ҳаракат мекунам, дар шкафҳои кӯдакон бояд порядок кунам. Марҳамат дӯстон, бо мо бошед. Дӯстон, дар ин ҷо кӯдако аллакай обед карданд, полдник карданд ва хостанд камтарак расм кашанд. Марҳамат, тамошо кунед. Барои подписчикони нав гуфтаниям ки 4 кӯдаки мо дар хона ҳастанд. 4 тоаш дар хона нестанд, дар лагер, писари калониам дар хизмати ҳарбӣ. Барои ҳамин дар наворҳо нест. Дар рӯзҳои наздик кӯдако мебиёянд аз лагер
насиб бошад, иншоаллоҳ ҳама каса навор мекунем. дӯстони азиз, боз гуфтаниам ки ба ҳамаи шумоён ташаккури зиёд. Дар комментарияҳо суханҳои нек, дуоҳои неки худро дариғ намедоред дар ҳаққи фарзандони ман. Ба ҳамаатон ташаккур.